ваъда дод ки 5 мактаби забони русии дигар шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри душанбе. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Нафарҳое ки мехоҳед анкетаҳои худтона барои грин-карта пур кунед, рақаме ки дар рӯи экран мебирояд дар WhatsApp-аш бинависонед. Вақте ки шумо грин-картаро бурд мекунед, агар метавонед озодона ба Америка сафар кунед ва кору фаъолият кунед. Шумо дар куҷое ки набошед, метавонед аз ҳамуҷа онлайн грин-картаро пур кунед. Федератсияи Русия ба Тоҷикистон зиёда аз 370 000 китоби дарсӣ забони русӣ дод. яъне ки Федератсияи Русия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ дод? Фонди таърихи ман бо дастгирии Вазорати Маорифи Русия рӯзи 3 октябр ба Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 371 000 китоби дарсӣ забони русӣ барои хонандагони синфҳои аз 1 то 11 супорид. Китобҳои дарсӣ барои мактабҳои таълимашон бо забони русӣ пешбинӣ шудааст. Хеле ки медонед, айни ҳол дар шаҳри Душанбе махсус зиёде аз мактабҳое ҳастанд ки забони русӣ дарс дода мешавад ва махсус барои ин гуна мактабҳо ва ин гуна синфҳое ки забони русӣ дарс мегзаранд ин чизҳо тақдим карда шуданд. Китобҳои дарсӣ барои мактабҳои тоҷикӣ аз синфи 2 то 11 низ таҳия ва мутобиқ карда шуда, аммо то ба ҳол танҳо китобҳои дарсӣ барои синфҳои дуюм чоп ва супорида шуданд. қисме аз китобҳо дар Федератсияи Русия ва қисме дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шудааст ва инчунин Федератсияи Русия ваъда дод ки 5 мактаби забони русии дигар сохта ба истифода медиҳанд. яъне ки 5 мактаби дигар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои наздик сохта ба истифода дода мешавад. ин як тасмим ва иқдоми бениҳоят хуб мебошад ки боз ҳам сатҳи донистани забони русӣ шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон пештар меравад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар ба ягон нафари шумо авиакассаи арзон дар кор бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонанд, занг бизанед, аз номи мо гап занед, ба куҷое ки сафар кардан бихоҳед 2 дақиқада кори шуморо буд мекунанд. Абдуқодир нависонда: ассалому алайкум бародар Сормон, мо як гурӯҳ муҳоҷирон аз шумо миннатдорем ки аз қонун қоидаҳои нав ба нав моро хабардор карда меистед. Раҳмат. Савол: ман дар донишгоҳ заочно таҳсил мекунам. баъд аз гирифтани диплом ман чанд сол бояд хизмат кунам. Пешакӣ раҳмат. зинда ва сарбаланд бошед мардуме ки моро тамошо мекунед ва як чизи даркорӣ ба худтона мегиред аз видеоҳои мо. нафарҳое ки шуъбаи ғоибона таҳсил мекунанд 2 сол хизмати ҳарбӣ мекунанд. Раҳматов нависондай: салом алайкум ака. Патент дорум. Тоҷикистон омадам. Наспорум абрад набурам. Патент кунам мешавад? Патент наспоридан пулша дар назар дошта бошем ва дар ҳолати наспоридани пул агар аннулировать шавад, вақти абрадна шумо мерен, дуюмбора наметавонед патент гирифта то муддати 1 сола. як нафари дигар нависондай: салом ака. загранпаспорта чӣ хел ё ки дар куҷо проверка кунем мешавад? бисёртар одамое ки мераванд ҷои аниқ ва дақиқша мековану меёбанд, проверка мекунанд. и шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри Душанбе корхона кушода шудагие ҳамуҷа мебошад. Дилноза нависондай: салом акаҷон, мо дар сообщение омад ки вайни билет учёт мон, гуфта паспорти хориҷӣ дорем. аз чӣ сабаб бошад? дар учёти вайни мондан ба нафарҳое мебиёяд ки гражданствои Россияро доранд. агар гражданини Россия бошад, мисол ягон нафари шумо, ҳамин гуна SMS мебиёяд. як нафари дигар нависондаи: салом, ман мехоҳам ба назди шавҳарам биравам. вай номашро иваз кардааст. кӯдакои ман ба номи пешинаш мебошанд. чӣ хел давернас бигирем барои бурдани кӯдакон? ба номи наваш метавонем рафта. ному насаб агар отчестваша иваз накарда бошад, ба отчестваш мувофиқа карда мешавад. лекин барое ки агар ному насабша иваз карда бошад, бо ҳуҷҷатҳои пештараш тасдиқ карда ариза менависонад. яъне ҳуқуқи падариро муайян кардан меган, ба ҳамин хотир ариза ки нависон баъд метавонад давернисия. Асоев нависондай: салом ака. мигратсиони карта ай Тоҷикистон омадгира ҳисоб мекунанд ё ки ай охирон ай Россия мерафтагӣ монад? омадагим ака работа буд. и камерам гости
кадомаш ҳисоб мекунанд 3 моҳ даместон. вақте ки шумо мигратсиони карта мегирен аз Россия берун ки мебуроен, аз ҳамун рӯзи буромадантон барои айсари нав дуромадан бигин агар ай ҳамун рӯзи буромадан ҳисоб мекунанд. Чореева нависондай. Кай амнистия мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед. дар бораи амнистия ягон информатсия нест сеюзи. Иванов нависондай. Ака ҷавоб метӣ ё не? ҳамин зиндониёи дар Россия кай Тоҷикистон мебаранд? бародар як 10 бора ки дар саволу ҷавоб додаисам ва гуфтаисам ки дар ин бора мо маълумот надорем, барое ки ягон чи офитсиални нашр шидагӣ нестае. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.